Ассалому алейкум бародарон. Ҳама каса созе тенҷен саломатиятон хубай. Ина мо имрӯз тасмим гирифтем ки барои боз ҳам беҳбуд гардондани ободии канали Фирӯз Продак ба яке аз мазорҳои Федератсияи Россия омадем, то ин ки бубинем дар ин ҷо бисёри тоҷикон кор ва фаъолият мекунанд ва хостем ки аз аҳволи ин гуна бародарони тоҷик бохабар шавем ва чӣ гуна дар ин ҷо кор мекунанд, чӣ гуна зиндагӣ доранд ва чӣ хел пуле ки бояд дар ҳаёт ва дар зиндагиашон расход кунанд, чӣ хел ба даст меоваранд. Бародарон, ҳаматон нигоҳ кунед то охира видеора, лайка фаромӯш накунед, то ин ки аз видеоҳои минбаъдаи мо бохабар шавед. рафтем дар ин ҷо омадем, бохабар шудем. ина мурдара хай хоб мекунанд, оҳан намемонанд, бетон мерезанд ба ториш ки шитоби ҳамун мурда бо нахеза бибурӯя. кор ва фаъолияти бародарони тоҷик дар ин мазор. ин ҳами хеле ина бародарон мо хай инами бетона мерезанд, инами хел инаиҷа камтарак рехтестан иш як гудаки бори кака гур кардиян шитоби нагреза. ина бародаро ба яке аз ҷоҳош ина назар мекунем. дар соли ҷанги бузурги ватанӣ дар химон ҳам ҳаст Тоҷикистонда ки соли 1941 ва 1945 анамҷа мирдора овардаган ин хел равата инамҷа наятш будай на ҳамидов ҳайдар инами хел хай бисёр будай баротуфу инами хел равата гур кардаган. инамо одаме ки ҳамёра овардага кам аз қати шофёр буда ки шофёри ҳамун военӣ буд овардагиёра гур кард худша ина овардан дар иҷа бо немҷа ҳайкалша сохтан ки мақсад кори хайр када буд оварда мардума дар инҷа гур када буд. хай бародаро ина мо омадем бо хабар шудем, хай дидем ки чӣ хел бародаро кор мекунанд. ҳамиҷа меоян инами гура мақсад мегӯянд ки мо инамира мегӯянд мақсад таямира бетон рехтан дар кор, бетон мерезен ё болои мурдаҳошона бетон мерехтианда хай бетон мерезанд, зиндагишон рафтестай. ҳар куҷое боша кор, нияти ҳар як тоҷик, ҳар як марди мусулмон ба давлати ғарибӣ ба нияти кор меояд ва барои ҳамин ҳар гуна коре ки бошад гуфти ҳамин рисохчон барои мардуми мусулмон ин западло нест, чунки ба меҳнати ҳалол пул ба даст меоваранд. боқӣ бародарон дар паноҳи худо бошен, худованд ҳаматона нигаҳбон бошад ва имрӯза буд видеои мо анамин гуна видео ва видеои ояндаро интизор шавед. ҳатман лайкро фаромӯш накунед, подписатсияро фаромӯш накунед ва агар чӣ хоҳише дошта бошед дар комментария ҳатман комментария кунед. комментариҳоро мехонем ва барои ҳаматон ҷавоб мегардонем. боқӣ ҳаматон дар паноҳи худо бошед.